салому алейкум бародарҷоно, хушомадтон ба канали ман. марҳамат, лайк, подписатсия фаромӯш накунтон. Бародаро ҳамин биргиди 12 алато гилаб дасти ростанда замини мефурӯхтагӣ 1 гектар 3 сотиқ 1 гектар 30 сотиқ мехел зардолуҳай боғҳай анун дарахти калонашамай ниҳолои хушрӯшамай бародаро унтушу мана гелосашай шафтолушай зардолушай чӯмоқшай тамоми намуди меваҳай масъалаи обхӯриш дута скавачам об мехӯрад аканалам об мехӯрад оби нароб ҳосилошҳай дарахтонда ҳамашанда мана якчанд ҳисоби вайка нишондасия мана ҳосилошамай мана каппашамай он дарозишу то поина мана гелос шафтолу зардолу олуча там себ анор мана ду тарафа тутки маҳкам карги тут тарафи кӯчи пура маҳкам карги тутшай ҳамин нархаш бародаро 200 000 сомон. ҳай ман бо номерашон ҳозир ваби экрама мебурад ман нависта мемонам. ман агар тавбатон бадорад ки замин харто чандин кас ман навистам ман агар тавбатон бадорад телефон кутам ки ҳоҷӣ телефон кутам мепурситон намегиртон тамоми вайшай дарахти калонашамай дарахтои хушрӯшамай мана ниҳолои зардолу рафташ ки то ӯ поина ниҳолои зардолу тагаш биедаши ки дарахтои калонашамай мана илаваш тагаш биеда шудагӣ масъалаи обаш беҳтарин дута скавач об мехӯрдааст канали нароб оби наробам мехӯрад интихоб мана якти лайк бимонто ки мемондагӣ бош дигар гираду ки мегирдагӣ бошад гира мана марҳамат бародаро.